дуруд ҳамзабонони меҳрубон, ба ин ҷашни таърихӣ, ба ин ҷашни аҷдодӣ, ба ин ҷашни табиӣ ва ҷашни худодод шуморо табрик мегӯям. ҳар рӯзатон наврӯз бод, наврӯзатон пирӯз бод. чуноне мо дар як-ду ҳафтаи охир камтар наворҳо дар бораи ҳуҷуми араб ба сарзамини Суғд, Бохтар, Хӯросон ва Ирон кам-кам суҳбат кардем. Вале ин суҳбатҳо агар мо давом диҳем тайёр надоранд, чунки зиёда аз ду аср онҳо ҷангиданду бисёр номаъқулиҳо, бисёр хиёнатҳо карданд. вале ба мақсад омадем ки аз ин наворҳои таърихӣ камтар даст кашему, инҳоро баҳс кунем. вале бародаро чунон гуфтем ки ин суханҳо не аз худмон буданд, балки аз китобҳо, ҳатто саҳифаҳо дар кадом вақт гуфтанд, мо метавонем ки дар ҷа далил биёрем. бародаро худтан фикр кунед. Масалан, Исмоили Сомонӣ қаҳрамони тоҷикон, инсони бузург. барои чӯ барои мо қаҳрамон аст? Барое ки ӯ надод ки забони тоҷикии мо арабӣ шавад. ё ин ки яке аз шахсиятҳои бузурги мо Фирдавсӣ. инҳо бисёр ҳастанд. ё ин ки Деваштич, қаҳрамони халқи тоҷик, чӣ хел бо араб ҷанг кард, чӣ хел ҳатто номаҳош имрӯз дар шаҳри Самарқанд дар музеи давлатии Русия нигоҳ дошта шуданд, ки ба хоқони чин, ба дигар вилоятҳои он давра, ба шоҳони Суғд нома навишта буд. ё ин ки Муқаннаро ки навишт? Албатта ба мо кам мондааст аз ӯ мерос, вале китоби ӯро, Исёни Муқаннаро қаҳрамони халқи тоҷик Садриддин Айнӣ навишт. ӯ ба муқобили ки ҷанг кард? Инҳо 1, 2, 3, 4 нест, инҳо бисёр ҳастанд. вақте ки арабо омаданд барои нобуд кардани Муқанна, дигар илоҷ наёфтанд, худшон барои халқа истифода бурданд, гуфтанд ки вай худо эълом кард. вале дар ҳақиқат халқи мо худо дошту аз худо бохабар буд. ӯ ҳеҷ гоҳ инсона ба худо иваз намекард. ва ба мин хотир ё ки сиёҳҷомагон ки буданд, сафедҷомагона гуфтем, бисёр таҷовузҳои араб. бояд бидонанд ҷавонон ки чаро ва ба кадом мақсад ман ин суханҳоро гуфта истам. танҳо ба хотире ки мо худро бидонем. яъне мо шукрона кунем ки Ленин ва Гитлер не Чингизхон бедин буданд. вагарна ними халқ чӣ мешуд? Насронӣ буд параст. чуноне англисо дар Ҳиндустон рафтанд, як ҷои мусулмоннишина бо зӯрӣ насронӣ карданд, христианин. ҳозир онҳо хурсанданд ки христианӣ шуданд. ба ҳамин хотирам дини араб вақте ки дини аз Арабистон омад, як дини шамшир буд. вале инро гузаштагони мо тоҷико дини меҳрубонӣ карданд дар муддати 1000 сол. ё ки шеъре ки аз даври 1000 сола вақт дорад то имрӯз боқӣ мондааст, кадом шеър аст? мо дар мактаб мехондем. вақте ки араб чун шунид тарона зибал хиҷил шуд зихатлон яксарӣ. ба хотир орем. албатта ин шеърам шеъри аз худ нест, ин аз халқ гуфтагӣ аст. аз хуталон омад ё, бо рутабоҳ омад ё, қишангнизор омад ё. ба инҳоро ба хотир биёрем.